чемпионати ҷаҳон оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ дар Амороти Муттаҳидаи Араб ба анҷом расид. То он даме ки коргардон суҳбати моро бо менеҷери Федератсияи таҷмафи Ҷумҳурии Тоҷикистон Комрон Комилзода пайваст мекунад, бароятон маълумот медиҳем ки тими мунтахаби кишвар иборат аз 18 варзишгар шурӯъ аз 24 то 29 январи соли ҷорӣ дар шаҳри Абу-Даби қарор дошт. аз бурду бохти варзишгарони тоҷик дар маҷмӯъ аз рафти мусобиқа Комрон айни ҳол омода аст ба мо маълумот диҳад. салом Комрон. варзишгарони тоҷик тӯли 5 рӯзе ки дар шаҳри Дубай қарор доранд, гумон мекунам ҳам шаҳди пирӯзӣ чашиданду ҳам бохт. чун дар суҳбати аввал иттилоъ дода будед, варзишгарони мо нахустин баромадҳои хешро бо ғалаба шурӯъ намуда буданд. дар маҷмӯъ чанд медал ба хазинаи варзишии мамлакат ворид гардид? бале, мешнавам шуморо. салом шавобидин. инак чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Абу-Даби Амороти Муттаҳидаи Араб анҷом ёфт. варзишгарони мо соҳиби 7 медал шуданд. Ladies and gentlemen, referee Eric Whittington calls for the contest. At 1 minute and 44 seconds of round number 2. For your winner by TKO. And now your IMF Junior Super Heavyweight Champion of the world. From Tajikistan, Asadbek Malimov. Mubarak bosad Tillo. муборак шавад Сарҷон Тилло ба тамоми мардуми Тоҷикистон. Тилло бисёр натиҷаи хуб, аммо дар радабандии IMF тағйирот дида мешавад. Тоҷикистон бо касби чунин медалҳо мавқеашро дар ин рӯйхат иваз намуд. дар радабандии умумӣ ки созмон дода шуд, баъд аз Русия, Баҳрейн, Қазоқистон кишвари мо дар ҷои 4 қарор дорад. Таджикские ребята уже можно быть уверенными, что они всегда будут хорошо выступать. Уже последние чемпионаты показывают, что их уровень растет с каждым разом. С каждым разом они все больше и больше золотых и призовых мест занимают. Они молодцы. Дружная команда, хорошая. Насколько я знаю, подписаны меморандумы о сотрудничестве между двумя федерациями. Ну, если все будет хорошо, будет позволять финансовые и политические ситуации, я думаю, что будем приезжать друг к другу на сборы, помогать друг другу готовиться. Ну, то есть только дружить будем друг между собой. аз миёни кишварҳои Осиёи миёна Тоҷикистон дар зинаи чандум меистад? дар муқоиса аз кишварҳои Осиёи миёна бигирем, баъд аз Қазоқистон кишвари мо дар ҷои дуввум аст. ҳамсоя кишвари мо Узбекистон ҳамагӣ 2 медали биринҷӣ ба даст оварданд. Қирғизистон бе медал монд. кишвари Туркманистон бошад, умуман иштирок накарданд. ин оғози кори Федератсияи таҷмафи мамлакат дар аввали сол аст. муҳим варзишгарони тоҷикро бо дастовард пешвоз мегирем ва ба менеҷери Федератсияи таҷмаф Комрон Комилзода барои иттилои саҳеҳ ташаккур мегӯем. ҷаҳонамо, ҷаҳони иттилоот дар шабакаи мо.